ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои ман, подписчикои муҳтарам, ҳама касак созани хубайн аҳволотон хубай. Имрӯз 2 июн 2026 сол 10 то хона аз Душанбе. Агар ки шумо аз Душанбе хонахар бошед, агар ки шумо хоҳиши фаҳмидани нархи навои хонаҳои Душанберо дошта бошед, ҳамин видеоро тамошо кунед, хеле мефаҳмем бача азиз ки мисол нархи наво дар Душанбе чӣ хел будастай. мақсад ба як расчетотона мегирем бача азиз. 10 дона хона, квадратҳои майда амастай, калон амастай, сотихҳои майда, калон. мақсад ки нархи навои арзонтароша ҳаракат кан, навортон кардем тамошо кунем. баъдан чизе ки барои фурӯш дорен, шояд хона боша, шояд квартира, чизе ки умуман барои реклама боша, дар ҳамин WhatsApp рӯӣ кунед ё ки омада iPad хушрӯ карда видеош мекунам. видеои мада лайк монед, дар канали ман ҳозир подписатсия кунед. ман аввора шурӯъ мекунам, то охир сабр кард тамошо кунем бачаҳо. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим, иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳамин Акаро навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунед. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. ман дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунед, фақат аз номи Сауду ТВ Акада муроҷиат кунед бача азиз. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликӯл, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадометон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудааги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пешафзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. ҳамин якара эълон мекунем, далши хонаҳода мерем бо. ассалому алайкум дӯстони азиз, мега мо дар квартира хона дар корай, кредит қатӣ боша дар корай, тайёр боша ки зиндагӣ кунӣ, моҳона пулша бутам. рақамҳои дастӣ WhatsApp на касе ки дора ина бинависен ё ки занг занем, мега мегирам, мега одамое ки дом дорен ку дӯстон, мисол хоҳиши хонаҳотона кредит додан дорен, ина Акада бинависен. кадомитон дар замин дар кор, квартира дар корай, оиди масъала дар WhatsApp ма бинависен, хеле эълонтон мекунам бачаҳо азиз. касе ки дора па зангтон мезанам. оиди масъала Акада муроҷиат кунед, кадомитон дорен, Ака мехара. дӯстон мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. нигоҳ кунед бачаҳо, 250 000 сомон нарх, 3 хона, 4 сотих замин, маҳаллаи семензаводи Душанбе, суроға маҳаллаи семензавод, Девдара 1, агар ки шунидагӣ бошен, 4 сотих замин, 3 дар хона, баняш яъне ки дора, бохишти пухта, кухни беруна низ дора дӯстон. хонаҳо ҳолати коробка, бохишти пухта, бардоштагӣ, перегородкҳо калидор кардагӣ, ҳавлиш ҳамвор, сотихаш 4 сотих, 3 хона, баня ва кухни беруна, 250 000 бо муомила. ина дӯстон варианти беҳад зур. агар ки лозим боша, аз номи Саудо ТВ рақамҳои 0606 занг занем бача азиз. агар хоҳем ки хонаҳои Душанбе сафаш зиёд шава, чикор мекунем? комментария мекунем ки айки ҷои Душанбе дар корай. бовар кунем, мо комментарро мехонем, баъд навор мекунем. не ки аввал лайк монем дӯстон. ҳамин тарафи даст чапа нигоҳ кунем, поёна як галочка лайкай монен, лайкора далши видеоро тамошо кунем. дӯстон мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшии Душанбе. ноҳияи Фирдавсӣ даем мо. дар ҳамин дом духонагаи 45 квадрата дорем бародар азиз. дар этажи чандум? Этажи сеюм. ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад ба Душанбе.
ду комнат, этажи сеюм, 45 квадрат, тиреза дора, перегородка кадагӣ. хоб ҳолати коробка 275,000 сомон бо муомила. рақамҳои 44 30 занг занем бачаи азиз. дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 280,000 сомон ай. кӯчаи ноҳияи Исмоили Сомонӣ, Ашанайку дар пеши Ашан, дохил ба Душанбе мешавад. Як хонага масоҳати 50 квадратни метр. дар чандум этаж? Дар 12-ум этаж ай. яъне дӯстон, аз котлован шумо мегирен. ҳоли дом хесагӣ нест, пешакӣ мегем. ростаи проектҳои ҳамин дом ай дӯстон, хеле ҳолат мешавад. нигоҳ кунед чӣ хел зур, бениҳоят гирду атрофаш зур, домҳои баланд, ошёна. дар этажи 12-ум шай як хонагаи 50 метри квадратияй 280,000. ҳамин ки мегирен 2 сол ждат мекунем бачаи азиз. 2 сол ждат мекунем, баъд дом тайёр мешавад, ремонта сар мекунем, даромад зиндагӣ мекунем. лозим бошад дӯстон занг занен. аз Сауdo TV фақат эълон кардан шумо интихоб мекунед, маъқул мекунед, баъд занг зада мегиренаш. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ дӯстои азиз. назди донишгоҳи Славянӣ, як хонагаи 50 квадрата дар ошёнаи 16-ум, шаҳри Душанбе, 272,000 сомон. як хонага дар элитный дом, 16-ум этаж, 50 квадрат, ду тиреза дора, яъне ки метавонем ду хонаш кунем. 50 квадрат ай. одамо 38 квадрат ду хона кеста бача азиз. дом дар ҳолати котлован, яъне ки дар стадии котлован сохтмон бо суръати баланд рафта истодааст. хоб кадомитон дар лозимаи дӯстои азиз ина марамад, мактаб, садик, ҳама чӣ дар назриш ҳастае. дом ба сифати 100% элитни сохта шуда истодааст. лифтҳои замонавӣ занг занед. 272,000, этажи 16-ум, 50 квадрат. мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ дӯстон. 2 сотиқ замин дора ва 4 ҳуҷра дора дӯстон. назди мошинбозори Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад азиза. яъне ки нигоҳ мекунад Душанбера. хуб, ремонтош кардагӣ тайёр 290,000 сомон арзиш бо Сауdo мешавад. ина ҳолати хона, қисми дохили хонаҳо ҳамин ҳолат, абои дар, тиреза, потолок, люстр, қолину парда. хулоса дӯстон, хона ҳамин 85-90% тайёр ай. кадомитоне ки мегирен даромад зиндагӣ мекунем. 290 бо Сауdo дорад дӯстон. дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи дуюм, масоҳатиш 23 метри квадратия бардор азиз. дар киҷоҳай? Дар якум Советский қарор дорад, дар шаҳри Душанбе. 340,000 сомон. ҳамин парсол дӯстон, ма дар ҳамин назди ҳамин якум Советский балиса як хона буд, видео кардам, 41 ё 42 квадрат буда. мақсад видео кардем, ремонт кардаги тайёр буд, тамоми чизу чораш. 330 ё ки 340,000 монда будем. ша рафта видео кардем аз пеш. ҳамора гуфтанд ки қиматай, ганда қиматай буд, тем боли бо чизу чораш бо арзон мешид. ина марамат бигирен ака.
якм советский 23 квадрат 340 та. Пока нархо арзон дӯстон. Рӯз то рӯз нарх наво тем болида душанбе қимат мешава. Сумдоротон хонаҳотона бихарен. Аки як манени Сауду ТВ. Мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи дуюм дар масоҳати 30 метри квадратӣ ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе 347 000 сомон. 30 квадрат. Як хона бо ремонти нав, хона техпаспорт дора, масъалаи ҳуҷҷат 100%, назди яъне ки тарафи Гипрозем, айлаби роҳи калон 500 метр, дарун пушти бозори Сомон. Барои интерес, мақсад дарад интерес занг назанед бача азиз. хоб новостройкае мега мардум зиндагӣ дора. 347 та савдо дора бо. дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 380 000 сомонӣ мега. Духонагай дар этажи ҳаштумай, масоҳати 38 метри квадратиай, ноҳия Рӯдаки, шаҳри Душанбе 380 та. Район Рӯдаки, Ленский, адрес назди бозори Сафина, фаворит Ленинград мега. Ҳамон тарафа хулоса новостройка бардор азиз, документҳо, шартнома, ремонт нови, калид часпа комната, духона 38 квадрат духона бача азиз. Этажа 10-этажный дом дар этажи ҳаштум хонаи мо, якта лифт. Нарх 380 та бо савдо дора, занг занед. Дӯстони азиз, як савол, лайкҳоро мондан марда гап занед. Баъдан нарх наво чӣ хеле арзонай, қиматай маъқул шуд ёки наши ишам комментария кунен. Ай ки ҷо хона квартира дар кор нависем бача азиз. Далши наворои моро тамошо кардан гирем бача азиз. Ҳамин чизе ки мегзорем ҳамаш ба хотири шумо. Қиматай арзонай мо қабул ки мекунем, монтаж кард, ҷобаҷо карда пешниҳодтон мекунем. дӯстон, мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. дар ҳамин дом дар этажи 12 50 квадрата дорем ки дар ноҳияи Сино, пеши бозори Балх, шаҳри Душанбе. бозори Балх, документҳо, шартнома, без ремонт, коробка, хонаш як хона, квадрат 50 квадрат, 4-этажный дом дар 12-13 этаж мақсад дорем мега хона. ина марамад ҳамин 12 этажаш 50 квадрат 399 000 бо савдо дора. дӯстон, занг занед. дӯстон, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи якум, масоҳати 35 квадрат дар колхози Россия, ноҳияи Рӯдаки, шаҳри Душанберо нигоҳ мекунем бача азиз. фурӯши хоб фаврӣ, хонаи як ҳуҷрага, хонаи орзуҳо мега, бо тамоми шароитҳо. Танҳо хоб калидро гиреда даромада зиндагӣ кунед мега бача азиз. Ина ремонт кардагӣ тайёр 380 000 сом бо муомила. дӯстон, дар ошиёнаи аввал, масоҳат 35 квадрат плюси 18 квадраташ таҳхонаш падарка мега бача азиз. ина марамад аз таълим маълумотоша занг зад бигирем бача азиз. Макон макони бениҳоят хубай, занг занед. дӯстони азиз, навори мо тамом шуд. мо WhatsApp мегзорем барои қабули реклама. чизе ҳастай омада ай пеш навор мекунем, бо хубтар мешава. ёки роӣ кунен суратоша, видеоша, адресоша пронависонен. Сауду ТВ дар хизмати шумо. TikTok, Instagram, Telegram бо номи Сауду ТВ. дӯстони азиз.